рӯзи истироҳат доред, намедонед бо фарзандон куҷо равед. Маркази батута ки тамоми кӯдакон орзуи инҷоро дорад. Инак меравед. дар омадем якум аз тарафи рости мо казина аст. аз тарафи чап чӣ дорем? ҳайча касе фаҷоланӣ офтодашро баъд аз батута монда, анинҷа шурӯъ мешавад. дӯстони азиз, батутни центр дар гардироб мебинем. хеле орзуи инҷоро доштам ки ба 30 сол фар надорад. аз 1 сола то 90 сола 100 сола метавонед омада дар инҷо рӯзатонро хуш гузаронед. бо пойафзол мумкин нест. бачаҳо бозӣ доранд. ҳоба дидед, офарин. инак агар яке зик шудед, бо инҷа теннисни столак бозӣ мекунед. мизи маҳсиб кунад тими боло медавед. ан инҷа Sony PlayStation 4 Mortal Kombat. ва нигоҳ кунед дӯстони азиз, бародармон Камилҷан мураббии батута аст. ан охари таълим мебиём. бо батута омадем, ё бошон дар инҷа Sony задестам. хеле вақтамонро хуш гузаронем дӯстони азиз. кӯдакҳое ки фарбеянд метавонанд дар инҷо дар тӯли 1 моҳ вазн партоянд ва саломатиашон хеле хуб мешавад. ба ту чӣ хел қулай омад батутни центр? бале, ҳамаш хуб, роҳат кардем, бехара шудем, ҳамаш 100%, ҳама бисёр сониш маъқул шуд. офарин. вазорати тандурустӣ, вазорати корҳои дохилӣ ва ан он бино батутни центр.